Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, ҳамин мошини даҳамиҷа мондагӣ Lada Largus 8 клапана будай моторуш, мотори Рено будай. Соли таваллудиш 2015. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. хоб документош ҳамаш 100% қоидавиай. ҳамин бародар да пул дар кор шудай, ана чӣ мушкилие доштад, мақсад пулуш дар кор шудай. ҳамин мошинша дар фурӯш мондай. мошин тозаву озода, дрон пурунаш ҳамаш қоидави чоткай. ин иҷа дар рақамҳои телефонша мондагим. ҳамин рақамҳои телефон да занг занен, қатъи худаш нарх навоша кунен. ин иҷа да суратҳои мошина мемонам, суратҳои мошина дар пара мондаистанд. 650,000 рубли русӣ мега, 650,000 рубли русӣ. хай бо агар мошинхар боше, медоне ку савдо чӣ хеле ай. мерен қатиш ҳаёҳӯй мекунен, занозан мекунен, мехамонен ягон симша. иш би агар ман мошинхар бошум, у мошинфурӯшат як ҳафта қатиш мерам, разбор мекунам, занозан мекунам, мошина арзон мекунам, мегирем. шуморам савдоро ёд гирен, равен қатиш савдо кунед, мошина ханед. ҳозир мошинфурӯш яга Исмоил фақат ҷӯрӣ вари ё ҷӯрӣ хирс. ба ҷое ки мошина қимат фурӯшӣ, мошина арзон фурӯхтесӣ. шӯхӣ мекунам бародаро. хай хитон бинен охи. Мекена шуд савдо кардана, шӯхӣ намекунам. Действительно савдо кунен, ягон сухамонен арзон кунен багирен. Алло нигабон.